салом дӯстони азиз, ман Наибҷон Юсупов бо шумо мебошам. имрӯз сокинони Нуробод ба раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар рафти сафари кишвардор ба минтақа табақи калони чӯбӣ ҳадя карданд. Ёдрас мешавем, раиси ҷумҳур 24 июн бо сафари корӣ ба ноҳияҳои Рашт рафт. раиси ҷумҳур дар ноҳияи Нуробод бо сокинон, фаъолони роҳбарон мулоқот анҷом дод. дар рафти мулоқот Мирзоумиддин Аслонов, собиқадори меҳнат, дар назди президент суханронӣ ва аз корнамоҳиҳои кишвардор ёдовар шуд. Аслонов дар анҷом табақи калонеро ба Эмомалӣ Раҳмон ҳадя кард. мардуми ноҳияи Нуробод табақро рамзи сарҷамаи баҳамоӣ ва ваҳдат медонанд. мо ҳамчун нишонаи ихлосу сипоси мардум ва ваҳдати миллӣ умед дорем ки ҳамин тӯҳфаи моро аз мо қабул кунед, гуфт вай. раиси ҷумҳур дар анҷоми мулоқот аз сокинони ноҳия барои позирои гарм изҳори миннатдорӣ баён кард. ёдрас мешавем, дар рафти сафари раиси ҷумҳур ба ноҳияи Нуробод чанд бинои нав ва майдончаҳои варзишӣ ифтиҳоъ шуданд. Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми ифтиҳои марказӣ хизматрасонӣ ба 50 ятим тӯҳфа дод. ин буд дӯстони азиз, ин видеои имрӯзаи мо. лайк монданро фаромӯш накунед илтимос ва обуна шавед ҳатман ба канали мон, то ки дафъои дигар видеоҳои тоза мебарояд. ман раҳмат мегӯям ба шумо. хайр, то боздид.